10 сол пеш реп хондаӣ, ҳозир не. Чаро? 10 сол пеш реп мода буд. мо 10 сол не, зиёам тахминан 10 сол пеш дар давраи мактабхонӣ ҳамон вақт ҳамин чиз як мода буд, як дар байни ҷавонҳо як фахр мекардӣ ки реп хондагӣ. чаро барои тамошои наворҳои беҳуда вақти худро бештар сарф мекунед? чӣ хел гӯям, талабот чизе бошад, ҳамон одам ҳамон чиза пешниҳод мекунад. барои мисол талабот ба наворҳои беҳуда аз тарафи одамон бисёр аст. блогерон ҳамин наворҳои беҳуда пешкаш мекунанд. барои чӣ сарф мекунем? ин хусусияти одамизода, яъне ки ҳамин хел. талбандаҳои сари роҳро бинӣ, чӣ аввалтар аз ҳама аз дилат мегузарад ва чаро? айни ҳол рости гап, талбандаи сари роҳа бинӣ, аз дилат мегзарад ки мошенника. чаро ҳамеша моро талқин мекунанд ки фақат бояд як бор ва ба як кас оиладор шавад? ба фикри ман ин дуруст аст. инсон ҳамин хел бояд бошад ки як оила қати бояд фарзанд падар дошта бошад, як падар дошта бошад. он падар бояд он фарзандша тарбия кунад, калон кунад. ба фикри ман ин дуруст аст. чаро ҳамон орзуят амалӣ нашуд? не, шукри худо бисёр орзуомон амалӣ шудагиай. ягон шикоят надорем. дилат ба ҳамон одам сахт месӯзад, чаро? одамоне буданд ки аз пушти баднӯшиашон дар ҳолатҳои бениҳоят мушкил ғалтидагиам, дилам дар ҳақиқат дар ҳавоё месӯзад. пул хушбахтӣ намеорад мегӯянд, пас чаро ҳама барояш меҷангад? ин саволи бениҳоят мушкил аст. бениҳоят мушкил аст. ба баъзеҳо хушбахтӣ мебиёрад, ба баъзеҳо бадбахтӣ. инра бояд маданатия. чаро лайку комменту обуначӣ барои мо ин қадар муҳим шудааст? барое ки маблағай, и даромада, чӣ қадar обуначӣ ва лайк бисёр бошад, ҳам даромада бисёр. бизнес, дар бизнес чӣ қадар агар харидор бисёр бошад ба молот, ба савдогар ҳамон чи муҳимай ку. лайк подписчик и бизнес ай. яъне чӣ қадар бисёр обуначӣ бошад, ҳамин қадар бисёр молота қимат мефурӯш реклама. чаро ҳамин мусоҳибаро бояд тамошо кунанд? намедонам, барое ки ман бениҳоят хушрӯям. красавчик.